ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен. Аксияи навбатӣ дар бозори Сафариён, марҳамат биёин, яъне бозори автовокзал, рияди Фонтан, 408 магазин. Боз ҳам аксия эълон кардагиянд. Ина курткаҳои 50 сомона доранд. Курткаҳое ки 300 сом буд, 120 сомон аксия карда буданд, 100 сомон шидагияи тамошобино. Инчунин чӣ намуд двойкаҳои хушрӯе ки мебинед, жимпиракҳои фасон ҳамаш дар аксия рафтаистай. Аксарияти борошон дар ин нуқтаи савдо 100 сомон шидагияй ки борошон ҳамаш Туркияи духтаро баъд гуанҷӯам доранд. Хулас беҳтарин навинкаҳоро шуморо пешниҳод шидагияй, сифатҳои боло бо нархҳои дастрас метавонед магазини Сафариён омада харидорӣ кунед. Бозори Сафариён. Хулас дӯстони азиз, ина хеле двойкачора диден, ҳамаи ҳамино турецкиян, 180-200 сомон буданд. Ина бачагиҳои хушрӯ ба духтаришам ҳастай. Шумо нависен бо суратон мепартоянд. Ҳозир аксия рафтаиста, ина 180 сомонро ҳамаша бовар мекунен 100 сомон кардагиянд. Духтаро бовар кунен, борошон иша хушрӯ, размеро то размери ами подростковира, ҳатто шумо дариҷа размер меёбем барои кӯтакутон. Сифатҳошон беҳтарин сифат, бо нархҳошон ана мегӯянд нархҳои арзон шидагияи духтаро. Марҳамат бубурен, ай пеш як бор хутон бинен. Чӣ хеле гуфтум, курткаҳошон ай 50 сомон сар мешава. тамошобинони азиз, аксияи калон рафта истодаи анами хеле либосҳои кӯдаконада, детскиҳои фасон, двойкаҳои хушрӯда. Нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамино 180-200 сомонаянд. Ино бори Туркияй, баъд бори гуанҷӯ ҳам ҳастай. ҳозир аксия рафта истай, ҳамаша 100 сомонӣ кардагиянд. Аксарияти борошон дар ин мағоза 100 сомон шудагияй. Двойкачора бинед, тоза турецкию бори гуанҷӯ бубурен, ай пеш хутон бинен. Духтаро доставка доранд. Иҷа бозори Сафариёнай, яъне бозори автовокзал, рияди Фонтан, 408 магазин. Марҳамат нигоҳ кунен, инами тедичаҳои оригиналан 180-200 мефурӯхтиянд. ҳозир боша ҳамаи ҳамина 100 сомонӣ кардагиянд оригиналоша. Баъд ана иҷада ҳастай тройка. Тройкаҳошон 150 сомон шидагияй, тройкаҳои фасони туркӣ. Марҳамат метавонед бо биёен айпеш бинен ё ки нависен, духтарако доставкатон мекунанд. ира бинен чӣ хел хушрӯай. Аҷоиб фасонак размерош ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Рақамошон ҳам ҳастай дар рӯи экран духтаро. нигоҳ кунед чӣ хел фасонакане. Мана ҳеҷ чӣ намешаванд. Сифатҳошон аҷоиб хушрӯай. Ҳам духтарона, ҳам писарона ҳастай дар ин нуқтаи савдо. Вай, ира бинен духтаро чӣ хел хушрӯанд. ҳам қафасонаканд ки инами жимпирои духтарию бачагӣ ҳамаш бори гуанҷӯу Туркиянд. Ино 130 сомон буд, ҳозир аксия рафтаистай. Бачагиш 70 сомон шидагияй, духтариёш боша 60 сомон. Я намуд фасонан, ина туникаҳош ҳам ҳастай. ҳозир то охира тамошо куненда моделакҳои аҷоиб хушрӯ, нархи арзон. успед кунед, ина 130 сомона жимпираку туникаака духтарира 60 сомонда метавонед харидорӣ кунед. Бозори Сафариён, яъне бозори автовокзал, рияди Фонтан, 408 магазинай. ира бинен чӣ хушрӯчаянд. марҳамат духтаро, агар рафта натонед, нависен рақамошона навистагим, вайшуна страничкашуна отметит кардагим, нависен доставкатон мекунанд. ина пушаймон намешен духтаро, хушрӯай бинен. тамошобино нигоҳ кунед, анами хел костюмои фасони ҷинсовкада мехдораканд. аксия рафтаистай, ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш. нигоҳ кунед, 180 сомон буданд, 200 сомон, 180 сомон буданд. ҳозир аксия рафтаистай 100 сомонӣ шидагиянд. ҳамаш 100 сомон. размерои калонам дора, майдаам дора. марҳамат, ина то подростковира размер ҳастай. метавонед дархост кунед, доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Сафариён, яъне бозори автовокзал, рияди Фонтан, 408 магазин. ира бинен ҳамаи цветош ҳастай. бинен чӣ хел хушрӯчай. ҳамаи ҳамино қимат буданд. ҳозир аксия рафтаистай, арзон кардагиянд. успед кунед духтаро. ана ин намуд 250 сомон буданд. ами тройко аз 250 кам набуд. ҳозир аксия эълон кардагиянд, 150 сомон шидагияй. сифаташда гап нест духтаро. бо хутон ина брен ай пеш бинен.
کسی رفته نمیتونه سرنجکاشون اینا اتمیتید کردگیم. رقموی واتساپشون هسته در روی اکران بنویسین. خودشون شموده دستافکه میکنن. چخیلی گفتم 250 سومون بود. خوزی اکت رفته استه 150 سومونیش دیگه. این چونین انم خیلی دویکو هسته دخترو. انا این نمود بلسک دورکوش بوار کنین. مخدومی 180 سوم خریده بودم ای بزرگ. این ایجاده وزی اینو 100 سومونی اینا کدام میشه میگیرین 100 سومونی اکتش دیگه. دیدین ایشایش دخشرو ایشایش دخشرو رزمیرو همش هسته. ایره بینین قفصون چای دختری 100 سومون. با کسی که رفته نمیتونه نویسین صورتون میپرتوین انتخاب کنین دستافکتون میکنن در رو دستافکتون میکنن. این میام قزورو انکی ایره بینین عجیبو دخترو نرخی ارزونه. اینا با برند خطون ای پیش بروشونه بینین همش ارزونش دیگه.